ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. апашкуҳо ва ғарибое ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд, ҳама каса созен хубен шероинар дари барфи дар зимистон дига чӣ ҳол дорен? хоб дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастак қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 8 микрорайон. духонага квартира дар 9 этаж мешавад дӯстони азиз. хоб дом худаш на этажай 45 квадратный метрай наша дӯстони азиз. квартира 255 000 сомонӣ мега. боз муомила ҳам дорад шероинар. рақамо барои тамос 992 0099 хади метавонед дар тамосҳои ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, мехоҳед ки фурӯш ниша, марҳамат дар ватсаби мо 906 095 5686 хади роҳӣ кунед. иншоалло ки реклама кардан хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. хоб дӯстони азиз, дуюмин эъдони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол гуфтаги бордоро. яъне ки хона коробка мебошад, бо семблок бардоштагӣ аст, 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотик заминай. нархи хонара 170 000 сомон мега. документош гуфтаги 100%. марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. рақамҳои соҳиби хона 935 75 46 20 хади метавонед дар тамосҳои ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин эъдони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Куфарниҳон, 3 дар хона ва 5 сотик замин бошад. гирди атрофи хона маҳкама бардора бо сембло маҳкам кардагиай. хона ремонтҳои беҳтарин, яъне ки иёра ремонт кардагиай. 3 дар хона, масоҳати заминаш 5 сотик замин, яъне ки дарвоза часпондагӣ нест шерунат. нархша 270 000 сомонӣ мега. боз гуфтагиай ки камтараки дигарам савдо дорад. рақамҳои соҳибхона 904 06 80 08 хади метавонед дар тамосҳои ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки тарафҳои бозори Зарафшон гуфтаги шербачо. дар хона мебошад, масоҳати заминаш 5 сотик заминай. оби свет гуфтагиай ки мушкилӣ нест, яъне ки оби свет дорад. нархи хонара 185 000 сомонӣ мега. боз савдо дорад. 38 22 24 80 хади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, дидесем ки ҳамарӯза дар канали арзон теҷа наворҳои нав, наворҳои беҳтарина пешниҳоди шумо кардем.
хоҳиш ҳатман лайккор фаромӯш накунед ва дар канали мо подписатсия кунед. Аз куҷое ки хонандаҳои бошад бинависем, пешниҳод мекунем. шербатчиҳои ноҳияи Данғара. Марҳамат, хонаи арзон дар ноҳияи Данғара, хоб деҳаи Шаҳборбордоро 4 дар хона мебошад. Масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. Хонаро дӯстон хай дар наворди десин чӣ хел хонаҳай 8 сотиқ замин нарша 139,000 сомонӣ мега, яъне ки свет дорад бардоро. Нашоди обаш ҳечи гуфтагӣ неста. 139 та боз савдо дорад. 988 81 18 81 номери, яъне ки номерҳои соҳибхонаи бардоро марҳамат тариқи номерҳои дастӣ ва ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 6 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Шулулу гуфтагиай. дар хона 5 сотиқ заминаи хона, яъне ки бо хишти лӯи бардоштагиай. дӯстони азиз, ду хонаи пастак дастрошни фурӯшӣ, нархаш 55,000 сомонӣ. рақамон барои тамос 110 05 дақат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Хайр то види оянда. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. یه حوضی که برای زمین آب دادن. اینه گرانیسه 50 سانتی متر با یک گرد دیوال حق داریم. اینه پونی زمین، استادیوم، مکتب همش میشه آینده. اینا کухня, баня, паловхона, магазин. اینجا استادیوم مکتب میشه. نمی آوریده مکتب میشه. اینا توالتاشون بیتونیان. بیتون. این خونه کریشه‌دار، خونه همسایه‌مه. این دره حوالی ما. این زمینچه 20 تن پارو ریختگی. یک خونه. این آلو خونه. این مغازینه. 14 رونش. این همه سمین بلوک گیردش полный محکم. اینا گرانیسه تو نمیشه. سمین بلوک پستک نه همسایه. خونه همسایه. گردی خونه محکم. 10 رده سمین بلوک دارم. گردی خونه полный محکم. همین رستکی دری حوالی. 4 در خونه دیوالش نو برداشتن. اینجا بنیه. این همسایه